салом алейкум бародаро. Дар видео нишон метиҳам тарзи анализ кардани любой криптовалютаро. Шумо чӣ хел метавонед анализ кунед дар муддати ҳамагӣ 5 минут ва бифаҳмед ки криптовалюта чӣ хелай ки дар оянда фоидаи хуб тия. Видеоро нигоҳ кунед то охирша, ҳозир ҳамаша мефаҳмонем айнол. Мо основном криптовалютаро дар бирҷаҳои Binance, OKX ё Bybit мехарем, ё ин ки Huobi. Ва барои анализ кардан мо истифода мебарем CoinMarketCap. мегӯм пеша ки дар инҷа шумо наметавонед криптовалюта харида ва шумо дар инҷа фақат метавонед анализ кунед. Барои анализ беҳад сайти хуб аст. нигоҳ кунед, CoinMarketCap дар омадаем. Дар инҷа чӣ ки мебинед нишон медаҳад ринок ва ҳамаи монетаро нишон медиҳад ай рӯи топшон, ай рӯи риночни капитализатсияшон ва дар ҷои чандуман. Ай ҳам мебинем ки яка монети ҳама хуб биткоин, Ethereum, баъдан BNB, XRP, ADA. ва ё основном мебинем ки ҳамин нархи монет бисёр боло рафт. дар муддати ҳамин рӯз чанд баробар зиёд рафт, сразу медуранд мехаранд. ин хатогии калон аст, барое ки монет метавонад обратно нархш поён брава. ва ҳозир нигоҳ кунед, нишон метиҳам чӣ хел шумо метавонед анализ кунед ки монетон дар оянда фоидаи зуд нишон бития. Так, биёед мебинем я монета дилхоҳ монета мегирем. допустим монети Matic. Matic ин монети Polygon аст. Polygon ҳозир баъдан дар бораш мегем чи аст. нигоҳ кунед, вақте ки дар монет даромадем дар CoinMarketCap, дар инҷа нишон метиҳад графикаш. метавонед графикаша любой хел. як рӯза дамонен ки дар муддати як рӯз чӣ қадар шудагия, як ҳафтаина, як сола ва ай вақти будагиш полни обши графикаша метавонед бинед. Так, ки гуфтем графикаша ва нигоҳ кунед ки 22000 маротиба зиёд шудагия ай вақти баромад нархи ҳамин монет. Так, ай ҳама чизи муҳиме ки барои анализ намо дар кора камтар поён мием, мебинем статистикаи монета. Статистикаи монета медороем. дар инҷа чӣ муҳим аст дамо рыночни капитализатсия. нигоҳ мекунем ки рыночни капитализатсияи ҳамин монет айни ҳол $8 миллиард аст. ва объёме ки айни ҳол савдо мешаванд, поёнда нигоҳ мекунем 24 соата 338 миллион дар як рӯз одамо савдо мекунанд ҳамин монета. ва дар инҷа нишон додагиаи циркулятсияи монет чанд қадар баромадагиаст. ҳамагӣ ба фикрам ки 10 миллиард то 10 миллиард монет дорад ва 10 миллиард аллакай 9 миллиард 28 миллионаш баромадагиаст дар циркулятсия. қариб ки 92% монет, 93% қариб баромадагиаст аллакай. ва поёнда нишон додагиаст ки дар рейтинг ҷои даҳам дар монети мо. ва боло мебинем, нигоҳ мекунем, дар инҷа нишон додагиаст ки айни ҳол нархи монет чӣ қадар аст. поёнтар дар нишон додагиаст дар муддати як моҳ, як сол чанд қадар изменение шудагиаст. ва поёнда нигоҳ мекунем за всё время дар ҳама вақт ай чанд қадар будагиаст нархи монет ва ай ҳама баландаш чанд қадар шудагиаст. нигоҳ кунед ки нархи монет 0,1003 цент будагиаст ва ай ҳама баланд 2,92 шудагиаст. яъне ки қариб $3 шудагиаст. агар ки шумо айми монет мехаридед дар вақти баромадаш, нигоҳ кунед ки чӣ қадар фоида ба даст меоред. нархи монет 0,03, агар ки дар $100 шумо мехаридед ҳамин монета, дар шумо намеқа монет медоданд. ва нархи агар ки ҳозир мефурӯхтенаш 0,108 и аллакай мешуд ки $26000 шумо кор мекардед монет. ва вақти ай ҳама нархи баландаш қати мефурӯхтен 292, $97000 кор мекарден, ай $100. бародаро, мо ягон чи реоличо намекунем. чизе ки ҳаст дар ринок метавонед хитондурӯи бинед нархи монета. инҷа нишон додагиаст ки нархи монет вақти баромада шуда чӣ қадар буд ва ҳозир бошад чӣ қадар аст. ҳамаша хито метавонед бинед. ин статистикаи монета аст. ва дуюм чизи муҳиме ки дар кора барои анализ и дар бораи монет хичай медорем. дар бораи монет чӣ монета мехонем, чӣ проекта, чӣ нақшо дора. ҳамаша дар инҷа нависагиаст. сазда телеш кияй дар оянда чӣ нақшо дора. полни метавонед дурои хонаи. ино чизои муҳиме барои харидани монето. ва дар поёнаш нишон додагиаст ки дар кадом бирҷаҳо шумо ин монетаро харида метавонед. мисол бирҷаи Binance, бирҷаи Coinbase, Huobi, Uniswap, Hotbit ва чанд қа бирҷа ки зиёд бошад, дар чанд қа бирҷа ҳозир нишон метиҳем дар инҷа. дар чанд қа ринок дар медорем, нигоҳ мекунем, ҳама бирҷаҳоро нишон додагиаст. чанд қадар бирҷа зиёд бошад, значит ҳамин қадар монета зиёд доверият мекунанд бирҷаҳо ва монет метавонад ки ояндаш хуб шавад. ва чизи дигараш и контракти монет, контракт дар инҷа қем нигоҳ мекунем, контрактоша мебинем. кадом блокчейно қати контракт дорад, яъне Ethereum, Binance Smart Chain мебинем, Solana, Polygon. чӣ қадари контрактшам зиёд боша, ҳамон қадар значит ки довериятш мекунанд дигар блокчейно, ҳамкорӣ дорад ва монети оянда дорад. дар инҷа метавонем прямой копировать кунем адреса дар кошелоки MetaMask хитон монета монен бихарем прямой ё ки конвертатсияш кунем. дигар чизи муҳиме ки гуфтем и ссилкаи сайта. нигоҳ мекунем, вақти ссилкашро даромадем, дар инҷа главни нишон метиҳад. Бология ҳама сетаи болош ино сайти асосишона метавонед дар оҷа дроим бинен, ҳамаша хонен чӣ нақшо доранд.
option whitelist шастай, яъне ки дар оянда чӣ плану дура ба ёш ҳастай. Деюм равзанҳое ки мебинед силкҳода метавонед рӯи Explorer дига чизо иҷода метавонед рӯи бинед киҳо монета харидагиян, кадом одамо чӣ қадар карид силқати ҳама адресҳо ҳастанд дар инҷа метавонед бинед хтон яъне кадом фондо харидагия, кадом одамои ки сумия ки бисёр карид харидагиян метавонед бинед. А поёнаш комьюнитиш яъне ки сайтҳошона дар соцсетҳо Telegram, Twitter, агар YouTube дошта бошанд YouTube, WhatsApp, то есть Instagram бошанд Instagram ё ки дига ҳамашона метавонед дурен тамошо кунед. Ира муҳимай шумо ҷаб дурен бинед агар ки чӣ қадаре ки дар соцсетҳошон одам бисёр боша, ҳамон қадар сайтҳо метавонанд ки яъне ки живои общение боша, подписчикошон зиёд боша, метавонанд ки ҳамон қадар яъне ки давирият кунанд дар одамо ва ҳамон қадар сайти то есть монети соз боша. Баъд чизи муҳимиш ки дамо бояд обязательно бинем, и бояд бидонем ки монета ё ки токен. Агар монет боша, монетҳо чун фейл блокчейни хичона доранд ба монанди Polygon, Near, Binance Smart Chain, дига монетҳо. Обични монетҳо ва ё ки токенай ба монанди Dogecoin, Shiba ино основной блокчейни хичона надоранд. тавсияи мо ҳамие ки шумо нигоҳ кунед монетҳоеро ки блокчейни хушона дошта бошанд. Блокчейни шумо дошта бошанд, айрӯи анализҳое ки айни ҳол гуфтем шумо монета нигоҳ кунед ва метавонад ки дар оянда даромади хубе тиёда. Шумо ба монанди ки нишон додем, яъне ки шумо метавонистед ҳамагӣ $100, $97,000 кор кунед, ё ки дар айни ҳол боша қариб $30,000 зиёд шумо метавонистед кор кунед. Вай хали монетҳо бисёр монетҳоро метавонед даромада хатон бинед, анализ кунед. Мо барои чӣ видеоро кардем ки бисёри навичокон намедонанд, медуранд ай YouTube, ай Instagram, дига сайтҳо мебинанд ягон видео тамошо мекунанд ва медуранд ай пеши хичон ҳама одамое ки гуфтагишона ки не монетҳоро бихарем мехаранд, хичон анализ намекунанд. Ва мо дидагием, ба пеши мо чанд касо навистагиян омадагиян, дидагием ки харидагия монетҳоро ки қариб ки 50-60% аллакай минус рафтагия дар як-ду ҳафта. Шумо дар корем хечи дар $50,000 хариден, як ҳафта пас $500-400 меша монетҳои шумо. Барои ҳамқа монетҳоеро ки намедонен, хубтараш нахарен, бинен, хутон анализ кунен. Полни ссилкаи сайта дар таги ссилка мемонам, дуромада бинен, анализ кунен чӣ хеле ки нишон додем айни ҳол ва монетатонро бихарен, даромадатонро соз кунед.